салом алайкум бародаро. Видеои имрӯзаи мо дар бораи аз хиди Германия то Тоҷикистон ё Россия заказ намудани мошин ё запча аст. Чӣ хеле дидесен, ин ҳамаи ин мошино ки ман дар навор гирифтагиам, ин ҳама мошино барои запчаст овардагианд. ҳамеёра запчаст мекунанд, Тоҷикистон равон мекунанд. ва шумо ҳам метавонед аямиҷа мошин заказ кунед. мошинои майда то калона ё запчасти мошин номерошон мемонам, метавонед қатишон гап занед. имо, WhatsApp, Viber ҳамаша доранд. баъд номерое ки дар Германия ҳастанд, ин номерошон мемонам. кадме дар Германия мехоҳанд қатишон суҳбат кунанд, маслиҳат кунанд. агар ягон мошин заказ кардани Тоҷикистон равон кардани бошанд, метавонанд қатишон гап занед. И дар он да меоранд, мекушоянд ҳар як запчасти мошина упаковка мекунанд. як вагон кишид, вагон да мезананд, Тоҷикистон равон мекунанд. баъд одамое ки дар Тоҷикистон масалан магазино доранд, масалан ҳамин запчастҳои мошин мефурӯшанд, метавонанд қатишон алоқа кунанд, ҳамкорӣ кунанд. аз ҳаминҷа аз хиди Германия то Тоҷикистона запчаст равоншон кунанд. ин барои беҳтаринае ки метавонанд вагон, чанд хел вагоне дар кор бошад, ё метавонанд шумо дастрас кунанд ҳамин қисмҳои мошина, чӣ хели намуди мошин дар кортон бошад. баъд одамое ки мошин Россия мехостанд ё Тоҷикистон, метавонед шуморо заказ кунед, мошина мегиранд, мебарандтона. баъд ман ҷа прямои эфир карданӣ будам, аз сабабе ки як хатогӣ кардагӣ будам. аз 23 уҷаи канали ман прямои транслясиям намешавад, прямои эфир намешавад то 3 моҳа. агар бихоҳед дар таги комментария нависед, ман дар таги ҳамин видео ман силкаи як канали дига дорам, ваям мепартом, шумо метавонед дар он дуроен. агар бихоҳед бо ҳаминҷа рафта як бор прямои эфир мекунам, ҳамаша гап мезанам, ба номерошон мемонам. шумо метавонед қатишон гап занед. Viber, WhatsApp, имо ҳама чизша доранд, метавонед гап занед. ба номерое ки масалан дар Германия ҳастанд, метавонанд дар номерошон гап зананд. хайр боқӣ дар амони худо бошед. сабскрайб кунед, лайк ҳам фаромӯш накунед. боқӣ дар амони худо бошед.